салом алейкум дӯстони азиз, сазед нағзен саломатиё хубай алишо буда акция сарши духтарако ина нигоҳ кунед. Акцияи калонтарин ҳамаи чи 50 сомон штега нигоҳ кунед. Юбкои фасон бо овардиян сарафанчико ҳама намуд юбко диден 50 сомон кофтучкои хушрӯ чизе ки мегирен акцияи калон сар шидагай духтарако успет кунен ина 50 сомони фасониира бинен охи качестваира бинен духтаро фасонай бо биён як маротиба хитон муқоиса кунен 50 сомон кофтучкои размерои калон майда кадом намудуш дар корайтона як бор омада хитон бинен 50 сомон мана кадомеша бигирем 50 сомони қастилои хушрӯ доштяни ай пеш бинен духтаро 50 сомон кадомеша ки мебинен духтарако 50 сомон размери калон майда ира бинен фасонои хушрӯ ҳамаш 50 сомони ана ҳамқа хушрӯвани кофтичкара бинен духтаро размеро аз синфи 1 то синфи 11 ра ҳастай ба ҳазур биёен ай пеш тамошо кунен мана ира бинен иқаиш хушрӯча сарафанчка бинен аз синдорак ям 50 сомон мана чин намуде ки мебинен сарафанчкои хушрӯ дар ҳақиқат ҳам хушрӯан духтарако нигоҳ кунен материалошон ҳам фасонай 50 сомон дагда бе ҳад боварӣ дорум ки зебандаи хушрӯ мебиёя ина 50 сомон духтаро бозори корвон тарафи тилобозор дахм дарвоза нолевой қатор магазини али шоп духтарако ина чомнасинишам ҳаста и модела размеро аз синфи 1 то 11 аста аз синфи 1 то 11 размер ҳаст духтаро бовар кунен ҳами стилиш хушрӯвай ҳам материалаш ҳам фасонаш аҷоиботай хулас биёен тамошо кунен духтарако одам бисёрай ҳамаша якта ба якта нишон додан намешава лекин ман кӯшиш мекунам шумо да моделоша нишон диҳам касе омада наметавона доставка доранд духтарако мана нигоҳ кунед 50 сомон кадомеша ки мегирен духтарако 50 сомонӣ марамат темнаи сини сиёҳ чӣ ранге дар корайтона ҳастай размеро аз синфи 1 то синфи 11 ра юбкачора бинен охе фасонишона бинен духтарако 50 сомон нархи беҳтарин духтарако аз аксия қафо намонен ина ҳамада ҳастай кофтичкора бинен охе любой чи инамиҷа 50 сомон штагай диден юбкои хушрӯ сарафано кофтичко ҳамаш баъд куртои бачагӣ брукои бачагӣ ҳамаш ҳастай духтарако мана 50 сомонӣ моделако бисёра ина юбкошона бинен духтарако ина моделора ина и тарафда юбко курто ҳастай диден баъд ваё ҳаст бруко бачагӣ 50 сомон марамат кадом намуд брук дар корай ина куртои хушрӯ дар корай анам хеле сарафанчико дар корай ҳамаша 50 сомонӣ кардагиян успет кунен духтарако иқаи кофтичкаш бо хушрӯчай мана бинен кофтаора бинен чиха фасон 50 сомон як бор дигар такрор мекунем бозори корвонай духтарако тарафи тилобозор дахм дарвоза нолевой қатор нигоҳ кунен одама бинен чихо одам бисёрай очратай духтарако ҳатман биёен бо ай пеш хитон биненда кофтичкара хостум ай пеш нишонтон битием духтарако нигоҳ кунен мана варадникош хушрӯ аккуратный фасонак накош бобудай хулас 50 сомон кадомеша ки мегирен 50 сомон духтарако акцияи калонтарин аз синфи 1 то синфи 11 ра ҳам духтарона ҳам писарона шумо дариҷа либос меёбед ина брукошон духтарако брукоям ҳархелай диден брукошон ҳама намудуш ҳастай сиёҳ сери темнаи сини чизеш дар корай ҳаст куртошон ҳамаи размеро ҳаст бо нигоҳ кунен вайш материалаш хушрӯвай як бор биёен бо муқоиса кунен духтарако бинен хитон инаи кофтичкашона бо биненда ина остинакош хидаш ҳамаш 50 сомонӣ духтаро акцияи калон сар шидаи алишо буда нигоҳ кунен ҳамқа одам бисёрай ҳама чишона 50 сомон кардагиян марамат биёен бозори корвон тарафи тилобозор дахм дарвоза нолевой қатор дидем хай кофтичкои фасон ҳама модело ҳастай диден духтарако ҳамаи чи дариҷа 50 сомон мана чизе мегирен 50 сомон хушрӯгии кофтичкора бинен 50 сомон брукои бачагӣ ҳастай ҳамаи моделош куртоҳо ҳастай чизе ки мебинен дар амиҷа 50 сомон